соли 2009 ҷаҳонро филми фантастикии аватар бо коргардонии ҷеймс кэмерон ба ларза овард. Ин филм яке аз аввалин филмҳое шуд ки $2 миллиард фоида овард. Агар ба таърихи пайдоиши филм назар кунем, коргардон ҳанӯз дар солҳои 80 сценарияи филмро нависта буд, вале бо сабаби набудани технологияи мувофиқ киноро сабт накарда буд. яке аз сабабҳои муваффақияти филмро коршиносон дар интихоби актёрон ва тарзи сохтани филм мегӯянд. ин филм бояд муваффақ мешуд. медонед чаро? зеро ин коргардон ҳамон нафаре мебошад ки аз як қиссае дар бораи киштии ғарқшуда як филми ба ҷаҳон ошно Титаникро сохт. ин одам аз ҳаёти худаш 20 сол пеш рафтааст. вақте ки дар соли 2014 филми аватар набаромад, Камерон сабабашро дар проблема бо юристон гуфт. ӯ гуфта буд ки студияе ки бояд аватарро сабт мекард, бо юристон мушкилӣ дар ҳуҷҷатҳояшон доранд. хайр, майлаш, меравем ба ваъдаи дуюм ки то соли 2020 бояд филм мебаромад, вале боз ҳам кинодӯстдорон фиреб хӯрданд. дар ин маротиба худсафедкунии коргардон он буд ки мо якбора ду қисми филмро пешкаши бинанда менамоем. аз ин рӯ лозим омад то вақти баромадани филмро дигар кунем. майлаш, ба ин ҳам мо розӣ, фақат ин дафъа фиреб нахӯрем. аватар нахустин филме шуд ки барои нависандагони филм ва коргардонҳо ҳазорҳо идея тавлид кард ва он ҳам рӯи экран баромаданд. ҷеймс Кэмерон дар як иттилооташ гуфтааст ки мо ба мисли технологияи қисми аввали филм барои ба наворгирии қисми дуввум аз навгониҳое истифода намудем ки то ҳол касе ин корро накардааст. масалан ба мисли сабти тӯлонӣ дар дохили об барои воқеӣ баромадани саҳнаҳои филм, сабти наворҳо дар дохили об бо истифода аз чипҳои тобовар ва лавозимоти дигари филмсозӣ сурат гирифт. барои сабти ин қисматҳо таҳиягарон қариб 1 сол таҳқиқоти илмӣ дар бораи обро хондаанд то нишон додани қаҳрамонҳоро дар зери об ва сохтани актёрҳои аниматсиониро дар даруни об барояшон осон гардад. барои сиёмка дар даруни об ҳунармандон як муддат ба тамрин машғул шуданд то пуртоқатӣ дар дохили обро биомӯзанд. оҳ, ин коронавирус дар ҳамин ҷо ҳам биниашро халонд. яке аз сабабҳои асосии дер баромадани филмро таҳиягарон дар гирифтор шудани дунё ба вабо мегӯянд. хайр, ҳеҷ гап не. муҳим он ки билохира филм омода шудааст ва 16 декабри ҳамин сол мебарояд. агар боз мушкилиҳо нашаванд, коргардон ваъда додааст ки қисми сеюми аватар соли 2024, қисми чорум соли 2026 ва панҷум соли 2028 мебарояд. фикр мекунам то он вақт боз як поколенияи дигар мактабро тамом мекунанд ва ҳамсолони аватар хонадор мешаванд. хулас, мо 16 декабрро бесаброна интизорем.